майдони дӯстӣ яке аз ҷойҳои шинохта ва таърихии пойтахт буда, дар маркази он муҷассамаи Исмоили Сомонӣ ки рамзи худшиносии миллӣ ва ифтихори тоҷикон ба шумор меравад, қомат афрохтааст. майдони дӯстӣ дар гузашта майдони ба номи Ленин ва озодӣ ном дошта, дар қисми марказии шаҳр хиёбони Рӯдакӣ ҷойгир шудааст. аввалин биноҳои маъмурии сиёсӣ дар ҳамин ҷо сохта шуд. ҳар вақте ки сарварони давлатҳои хориҷӣ бо сафари расмӣ ба Тоҷикистон меоянд, гулчанбар гузоштан ба пояи муҷассамаи Исмоили Сомонӣ яке аз нуқтаҳои асосии барномаи расмии онҳо мебошад. муҷассамаи Исмоили Сомонӣ бо баландии 12 метр аз фулозоти биринҷӣ сохта шудааст. дар дасти рости муҷассамаи Исмоили Сомонӣ як нигора ҳаст. пулҳои коғазии ҷашнӣ бо арзиши номиналии 100 сомонӣ ба муносибати 25-солагии пули миллии Сомонӣ ба муомилот бароварда шуд. дар гирду атрофи муҷассамаи шоҳ Исмоили Сомонӣ зиёда аз 162 000 дона гулҳои мавсимӣ шинонда шудааст. шабонгоҳ бошад, бо фурӯзон шудани чароғҳои рангоранг майдон чеҳраи комилан дигар мегирад.